Салом, дӯстони азизам! Коктейл барои баланд бардоштани иммунитет. Ва барои ин ба мо 3-4 қошуқ панири туруш лозим аст. Ба он як дона банан илова мекунем. Албатта, метавонед ҳар меваи дигаре, ки ба худатон дӯст медоред, худатон ҳамонро илова кунед. Як қошуқ асал ва як қошуқ ё 2 қошуқ ҳам метавонед равғани чормағзи заминӣ. Баъдан ба он 250 мил шири гарм илова мекунем. Ҳамаро бо блендер махлут мекунем. Хуб, коктейл омода аст. Дар як рӯз ман аз он 2-се маротиба истеъмол мекардам ва ҳар вақте ки эҳсоси хастагӣ мекардам. Ва албатта, бештар меваи тару тоза истеъмол кунед. Барои ғизои шом ман бештар шейк тайёр мекардам ва ҳоло ҳам тайёр мекунам. Ва барои ин метавонед 2-се қошуқ тамашк, 100 мил кефир ва 150 грамм панири туруш гиред ва ҳамаро бо ҳам бо блендер махлут мекунед. Ва баъдан метавонед ба он асал ва ё мисли ман аз ивазкунандаи шакар истифода кунед ва ширинияш вобаста ба хоҳиши худатон. Ҳамаро бо блендер махлут мекунем. Хуб, омода аст. Ва ҳамин гуна бо банан ҳам айнан ҳамин корро анҷом медиҳем. Ва пеш аз оне ки истеъмол мекунем ва ё ба кадом дӯстамон тавсия медиҳем, ҳатман бо табиб машварат кардан дар кор аст ва танҳо баъди иҷозати табиб аз он истифода кардан лозим аст. Ба умеде, ки ба касе кӯмак кунад, инҷо гузоштам. Худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо. Сиҳату саломат бошед.